салом алайкум дӯстони азиз, канали Шариф ТЖ бо шумо ҳастам. Ахмад Шариф. Дар навори имрӯз мо нишон додастем осёби овии каҳна. Оз мо ира дурунша ҳамаша барои шумо нишон метиҳем. Аввал ич хел бад ҳои поёнда ами ариқе ки ва тай и мегзашт чархҳои амира то мехӯрд. Ози и ариқ да иҷа шидагия як чанд метр ай дур кагиян ба лави раҳ қатӣ ариқ ва ай ташидагиай. Оз ман аю тараф нишон медам тай амира. Тамошо кунед, дар ахир дурунша нишон медам ки чӣ чизо дошта. Чхеле ки дидистед тай ами ариқе ки оз ин амҷа ҳаст. Ами ва амита буд ва амита мегзашт бай мардума ов мерафт да иҷа осёб ин ами осёб ай карочи ай ҳам таш чархҳо дошт. Аюҷа нов қати ов ва давлени меомад. Чархҳои амира то мер ранги гесвори ҳамун кор мекард. Орд мебировардан гандум мандуми мардума мезадан орд чӣ мекард орд мебировардан осёби овиира меган. ҳози хай чхеле ки дидестед дарш маҳкам ай намешава шӯйка. ҳози хай уқа диёр неста айҷа ай трезаш нишон медиҳем. амҷа трезашай чхеле ки дидестед ин ҳами санге ки ҳамун чи ай таҳт чархҳо товуш медоданд. ҳамун чархе ки мақсад ҳами санги калонай олам ҳами санг мондагиай барои ҳамун гандума майда кардан. ин ай ғоре ки дидестед да уҷо ор ҷамъ мешид. ин ай санге ки аст да иҷа меистод. Да иҷа вақте ки чархҳои таҳт товуш медоданд гандума мезад майда мекард. анай бучкае ки дидестед да иҷа ғалтидагӣ да ин бучка гандума мегирифтанд тоза мекарданд да ин медӯхтанд аюҷа размер қатӣ да лави иҷа мерехт ва орд мекард гандума. бисёр чизо ин да вақти пеша ки оҳани тари чизо набуданд ба ҳами чӯб тари чизо амира рост кардагиданд. хай чизи таърихиай хеле шид ман худам ёд надорам амира мақсад чӣ хел орд мекард чӣ не ки вақте ки чиқир буд медурмаем амҷа бузӣ мекем ва ин камтар бо навтар буд ва унав оҳан амиҷай да таш дута сета чарх дошт. нов дошт чандта нови тари симентӣ дошт. новош ва мо бурдем охирҷаи гов ҳарчи соз кем. чхеле ки дидестед хай намира меган осёби овӣ. агар видеои мо ба шумо маъқул шуда боша ҳатман лайк монед, видеоро поделиться кунед. хай дӯстони азиз, то видеоҳои нав